асалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз ки ин лаҳза моро аз тамоми гӯшаи ҷаҳон тамошо мекунанд ман шабон рустам ҳастам аз тоҷикистон ва имрӯз мо дар бораи оилаи масеҳӣ сухан мекунем ва мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи оила оила чист оила ин дар дигар луғатҳо эронӣ ва афғонӣ ин хонавода аешаадва дар ин студио ман танҳо нестам ва ҳамроҳи ман ҳамсари ман анора низ инҷо ҳастанд шуморо низ хушомадед мегӯям салому алейкум дӯстони азиз ман бисёр хуш ҳастам ки имрӯз якҷояги бо шавҳарам дар ин ҷо ҳузур дорем ва мо ҳамроҳ бо чор фарзанд дорем ки ду нафари онҳо дар донишгоҳҳои олим мехонанд ва ду нафари онҳодар мактабҳои миёна ва имрӯз мо омадем ки дар ин ҷо дар бораи оила суҳбате дошта бошем ва имрӯз мо дар бораи оила гап мезанем ва оила дар масеҳён низ мисли ки дар дигар динҳо ҳаст беникоҳ оила бебастани никоҳ оила бунёд карда намешавад ва бояд к никоҳ баста шавад бабайни зан ва байни мард ва ин як аҳде ҳаст ки худованд инро талаб мекунад ва байни зан ва мард аҳд баста мешавад аҳди никоҳ онҳо никоҳ мекунанд ва никоҳ ва ин аҳд дар назди худованд баста мешавад ва зан ва шавҳар ба якдигар ваъда медиҳанд ки онҳо зиндагии худро ба якдигар мебахшанд ва мард ва зан арафои камбудиҳо доранд ва афзалиятҳо доранд тарафҳои қавӣ доранд ва тарафҳои заиф вақте ки никоҳ баста мешавад ва оила барқарор мекунанд ин маънои онро дорад ки онҳо тарафҳои заифи дигарро ҳамсари худро қабул мекунанд ва тарафҳои қаввии худро ба ӯ медиҳанд ва оноонҳо як еаад пеш аз он ки ин чизро шурӯъ кунем манам мехостам ки дар бораи никоҳ як чиро қайд кунам ва никоҳ обастан дар назди худованд аст аввал к чи хеле ки мо гуфтем ва боз дар шоҳиди бародару хоҳарон ҳаст ва бо як чизи дигар ки онро мехостам гӯям ин як мӯҳре ҳам ҳаст ки дар паспортҳои мо бояд бошад чунки масалан дар баъзе вақтҳо вақте ки ин муҳр нест одамо масалан зуд ҷудошавиҳо дар оилаҳо мешавад аз ин хотир таълимоти дуруст ин аст ки ҳам дар назди худованд бошем ва ҳам дар назди давлату мамлакате ки мо дароандиза мекунем ва қонунҳои унҷоам низ риоя кунем ту дуруст қайд кардӣ ки ҳатман бояд ки ин никоҳ дар назди худованд ва дар калисо и никоҳ баста мешавад ва ҳатман дар назди давлат ҳам н ба қайд гирифта шавад агар ин набошад мардҳо одатан аз ҷавобгарӣ мегурезанд ва чӣхеле ки бо осонии оила барпо кардан ҳамин хел ҷудо мешаванд ва оила барқарор кардан хонавода сохтан ин аслан нақша ва хоси худованд аст ва худованд намехоҳад ки одам танҳо бошад ду нафар аз як нафар беҳтаранд чунки барои онҳо аз меҳнаташон музди хубе пайдост зеро ки агар яке афтад дигаре аз онҳо рафиқи худро бармехезонад ва лекин вой бар ҳоли он одами танҳое ки вақте ки ӯ афтад ва касе набошад ки ӯро бархезонад ҳамчунин агар ду нафар бихобанд гарм мешаванд вале як нафар чӣ гуна гарм шавад ва дар ин ҷо мегӯед ки ду нафар аз як нафар беҳтар ҳастанд ва худованд одамро офарид ва одам ба муносибат эҳтиёҷ дорад вай бояд ки дар муносибат бошад ва барои ин худованд барои одам занҳо низ як потенсиали калон доранд ва агар дар боби ҳастии д:ҳж агар шумо мехонед ва худованд худо гуфт хуб нест ки одам танҳо бошад пас барояш мададгоре ки ба вай мувофиқ бошад биофарем ва дар ин ҷо гуфта шудааст ки мададгоре ки ба мард мувофиқ аст ӯро меофарем яне шарики зиндагиро худо моро офаридааст ки зиндагии мо каахушк зарад вамасалан то замоне ки мардҳо вақтето замоне ки зангир астанд ёки духтарон онҳо бисёр зиндагӣ баъзан озод доранд ва зиндаги озодона мебаранд ки ин як чизе ҳаст ки як одам ба як шарики зиндагӣ иҳис мекунад ки одам ба як шарики зиндагӣ муҳтоҷ аст аз ин хотир худованд гуфт ки хуб нест ки одам танҳо бошад ва барои ӯ як зане офарид худовандва шеле ки ино мо гуфтем дго мададгор ёкё ки ёрдамчӣ барои мард худованд гуфт ки барои ӯ хуб нест ки ӯ танҳо бошад барояш як мададгоре биофарем ки мувофиқи вай бошад ва худованд дид ки мард ба як мададгор эҳтиёҷ дорад ва пас муносибати маънои ёрдамчӣ чӣ ҳаст ё ки мададгор а ин мисли он аст ки агар як шахсе ба дохили об ғарқ мешавад ӯ худаш наметавонад ки аз об барояд ва як нафари дигар меояд нафари дуюм ва ӯро азз наҷот медиҳад аз об мебарорад вақте ки ӯро наҷот дод муносибати касе ки наҷот ёфт ба касе ки ӯро наҷот дод ба ӯ ёрдам кард чӣ хел бояд бошад масалан дар ин ҳолат ман фикр мекунам вақте ки агар як одам ки ғарқ шуда итаистодааст ва як нафар агар меяд уро наҷот медиҳад ва як ҳолати мо ташаккурӣ баён мекунем ё шукргузори мекунем аз он одам мегӯем ки масалан ташаккур ки масаа ту бароимо кумак кардӣ ва низ ин чизам ба ҳамин муананд аст ки худо ба мардҳо як ёрдамчи додаастки бевай зиндагии онҳо шавқовар нест ва агар масалан зан набошад ин як танҳогӣ ё як холиги ки дар қалби мо ҳаст инро мо ҳис мекунем ва бисёр оилаҳо сабабе ки онҳо ҷудо мешаванд ё чӣ намекунанд ин аз рӯи надонистан аст ки таълимот надорандва ин як чиз аст оамисле як фоҷиа аст ки аз рӯи надонистан ни каломи худованд бисёр оилаҳо ҷудо мешаванд ва ман фикр мекунам ки худованд занҳоро махсус офаридааст ва агар худованд ягон масъалаеро медиҳад ба занҳо ва ман бовар дорам ки ӯ барои ҳалли ӯ ҳам як ҷавобе ҳам барои онҳо медиҳад чи хеле ки мо гуфтем агар касе моро наҷот дода бошад мо ба ӯ як иззату эҳтиром мекунем ӯро ташаккур мекунем ӯро раҳмат мегӯем ва ҳамчунин ба муносибати мо мардон бо занҳои худ бояд ки мо онҳоро иззату эҳтиром кунем ва ҳамеша миннатдор бошем ки онҳо дар зиндагии мо ҳастанд ва барои он ки а каломи худо мегӯяд ки худованд одамро аз қабурғаи мард гирифт ин бо ҳ2 22 шурӯъ мекунем ва худованд аз қабурғае ки аз одам гирифт зане сохт ва ӯро назди одам овард ва одам гуфт ин аст устухоне аз устухонҳоям ва гӯште аз гӯштам вай нисон номида мешавад зеро ки аз инсон гирифта шудааст аамн чуноне ки мо аз ин ҷо дидем ва аз ин каломе ки хондем мо дидем ки мо аз авҳарон ҳастеммо аз шавҳарон гирифта ҳастем ва худо намехоҳад ки дар байни мо ҷудоиҳо бошад ва агар и хел гирем агар моро аз шавҳарон ҷудо кардани номумкин аства масалан як фикронӣ ҳаст ки бисёр касо дар ин фиреб мехӯранд ва мегӯянд ки ман метавонам масалан занҳо мегӯянд ки ман метавонам худам танҳо зиндагӣ кунам ва худо моро ин тавр наофаридааст ва занҳо м занҳо ин туҳфае ҳастанд аз ҷониби худованд чхеле ки ту гуфтӣ зан вақте ки оила барқарор мешаван никоҳ баста мешавад ҳеҷ кас бояд ҷудо накунад ва занҳоро аз мардҳо ва мардро ҳамчунин аз зан ҷудо кардан дуруст нест ва каломи худо мегӯяд ки дар китоби ҳст 2:24 аз ин сабаб мард падару модари худро тарк карда бо зани худ хоҳад пайваст ва як тан хоҳанд буд вақте ки никоҳ мешавад ва оила барқарор карда мешавад дигар мард ва зан дигар ду нафар не лбалки як нафар як тан мешаванд ва ман дар ин ҷо гуфтани ҳастам ба мардҳо ки ин занҳо туҳфаи махсус аз ҷониби худованд ҳастанд ва вақте ки мо дар зиндагии оилавӣ мебинем бисёр чиз аз занҳо вобаста аст масалан дар кадом ҳолат қарор доштани хона масалан тозагӣ ва хӯрок пухтан ва вазифаҳое ки масалан аз ҷониби худованд ба зан дода шудааст ва мо ҳамроҳ бо шавҳарони худ ҳамдигарро пурра мекунем дар ин чиз ва ман фикр мекунам тамошобинҳон ҳам метавонанд ки бо фикри ман розӣ бошанд чӣ хеле ки ту гуфтӣ бисёр чӣ дар оила аз зан вобастааст масалан агар мо тарбияи фарзандро гирем ман фикр мекунам ки 9 фоиз ин аз модар вобастааст ё бештар аз модар барои он ки падар аз субҳ мебарояд ва меравад барои кор барои кор ва барои дигар чӣ ӯ бештар дар хона намебошад ва ҳамроҳи фарзандон ӯ нисбат ба падар модар бештар ҳамроҳи фарзандон мебошад ва ӯ зиёдтар дар масъалаи тарбия ҳиссаи худро мегузорад ва худо ҳамаи ин масалан ин вазифаҳое ки ба занҳо ҳаст ва худо ҳамаи ин чиро медид ва гуфт и дар ҳақиқат барои мард ёрдамчӣ дар кор аст ва худи мард масалан ки асосан дар берун аст наметавонист мисол ҳамаи корҳои хонаро ба иҷро биёрад ва ҳам масалан хонакорҳои беруна худованд моро даъват кард ки мо худованда ҷалолтиҳем масалан на одамроеегу зан аз қабурғаи мард гирифта шудааст ин як фалсафаи худро дорад ки зан аз мард гирифта шудааст аз қабурғаи ӯ ва ин бисёр наздик аст ба дили ӯ ва ба ӯ барои чи худованд аз устахони пой ёки аз устахони сар нагирифт ӯ занро аз қабурға аз қабурғаи ӯ гирифт ва сохт ва ӯ бояд ки зааз ҳама кас дар зиндагии дар оила бояд ки ҳамсар наздиктарин ва боарзиштарин дар зиндагӣ бояд бошад бисёр боиси масалан афсус аст ки бисёр вақт ба занҳо хел ғурур пайдо мешавад ва мегӯянд ки ба худ ғурур мекунад ва мегӯянд ки масалан агар ман набошам ё беман оила уставор намеистад ва хона ва маҳз худованд барои ҳамин шавҳарро ба сари мо гузошт баон қудрат дошт дод то ки моро кӯмак кунад ғурур масалан нодуруст озод шавем ва дар оила зан бояд ки каломи худо мегӯяд ки зан бояд ки ба шавҳари худ итоат кунад ва ин барои бисёр занҳо душвор аст ки итоат кунанд локин агар ҳар як зане ки итоат карда метавонад ва ва шавҳари худро иззат ва эҳтиром мекунад ин як атои бузург аз тарафи худованд аст ва ин як боигарии бузург аз тарафи худованд барои зан ҳаст ки ӯ тавонад ки ба шавҳари худ итоат кунад ва ӯро ҳамчун сардори оила эҳтиром ва қадрдонӣ ва иззат кунад вачӣ хеле ки мисол мо дидем дар каломи худованд ва дар он ҷо гуфта шудааст ки зан аз қабурғаи мард гирифта шудааст ва худо дар ин ҷо мо мебинем ки худо як хел баробариро дод ки мо онро нигоҳ дорем ва есабабе ҳам ҳаст ки худо шавҳарро сари оила монд на а барои он ки мард беҳтар аст ёки на на аз он ки масалан зан аз мард гирифта шудааст ба хотири он аст ки масалан мо як масалан дар тартибот дар оила бошад аз ин хотир зан шавҳар сари худованд ҳамин хел таъинот кард ки за шавҳар сари зан бошадбисрдуута шавҳар сардори оила бошад ва зан бояд ки итоат кунад ин маънои онро надорад ки аз зан мақоми поёнтар дорад ёки шавҳар мақоми болотар дорад худованд ҳам зан ва ҳам мардро баракат додааст агар мо китоби ҳастӣ боби 1 о 27 а 28ро мехонем ва худо одамро бо суръати худ офарид ӯро ба суръати худо офарид онҳоро марду зан офарид ва худо онҳоро баракат дод ва худо ба онҳо гуфт борвар ва афзун шавед ва заминро пур кунед ва онро тасарруф намоед ва бар моҳиёни баҳр ва бар паррандагони осмон ва бар ҳар ҳайвоне ки дар замин мехазад ҳукмрон бошед худованд дар ин ҷо нагуфт ки ӯ фақат мардро баракат дод ӯ ҳамчунин занро ҳам баракат дод ин ҷо мегӯяд ки ва худо онҳоро мард ва занро як хел баракат дод ва мо бояд ки ба зани худ эҳтиром кунем агар мо ин ҷо бинем мегӯяд ки бар ҳама чизе ки бар паррандагон бар моҳиён бар чорпоёни ин дунё ҳукмронӣ кунед ва дар ин ҷо нагуфтааст ки бар одам ё ки бар зан ҳукмронӣ кунед ягон одам ҳақ надорад ки ба одами дигар ҳукмронӣ кунад вал ҳамсари мо зани мо ин ғулом ё канизи мо нест ӯӯ аз ҷониби худованд туҳфа аст ки ӯро ба мо худованд додааст мо бояд ки ӯро эҳтиром кунем агар мо ӯро эҳтиром мекунем мо аҳкоми худоро иҷро мекунем ва баракати худованд дар зиндагиимо мебиёяд худо ба мард чунин қобилият дод ки вай идора карда тавонад ваба зан низ чунин истеъдодро дод ки вай соҳибхоназан бошад муҳаббат дошта бошад ва дили нарм дошта бошад мо занҳо бояд инро қадр кунем ки ин як аслиҳаи мо аст ва ин мулоимате ки мо дорем ва ин заифе ки дар мо ҳаст ин на заъфи мо аст балки ин як қуввати мо аст ва ин назокат ва ласофате ки мо дорем зеро дар як ҷое гуфта шудааст ки яънеяънебехирад худованд яъне он чие ки барои мо бехирадона аст ин аазадар назари худованд ин хирад аст он чизе ки дар назари мо паст ҳисоб меёбад барои худованд ин баланд аст ва баръакс он чизе ки дар назари мо баланд аст ин дар назари худованд а паст аст чӣ хеле ки мо гуфтем ки никоҳ дар назди худо баста мешавад ва дар каломи худованд навишта шудааст ки дар китоби воиз 4 12 ва агар ба яке аз онҳо касе ҳуҷум кунад ҳар дуяшон ба вай муқобилат мекунанд ва риштаи сеқабата бо зудӣ канда намешавад риштае ки се қабата бофта шудааст бо зудӣ канда намешавад ин се қабат чӣ маъно дорад ки никоҳ дар никоҳи мо дар оилаи мо зан мард ва худованд вуҷуд дорад ва ин се мисли се ришта ҳбо ҳам бофта шудаанд ва худованд мегӯяд ки риштае ки се қабат бофта шудааст ӯ бо зудӣ канда намешавад агар мард худаш танҳо бошад ё ки зан худаш танҳо бошад ботанҳогӣ фарзандонро тарбия кунад ботанҳогӣ оиларо пеш барад ӯ бо зудӣ метавонад ки шикаста шавад локин вақте ки зан бо мард ва дар оилаи онҳо ҳамчун ҳузури худованд ва тарси худованд ҳамеша бошад ин оила бисёр пойдор мебошад вамасалан баъзе вақт ароиладар оила чихеле ки мо гуфтем шавҳар ин сари зан аст ва агар масалан мо дар ягон корхонаҳои давлатӣ кор мекунем ва дар он ҷо роҳбар ҳаст ва агар мо бинем ва агар чӣ муваффақияте ки мо агар ба даст овардем дар оила ё дар ҷои кори худ ва ин мисли ки ин ҷалол ба роҳбари мо меравад ба ба роҳбари мо ба шавҳари мо меравад ва дар ин баъзе вақтҳо шояд мо мегӯем ки барои чӣ масалан ин корро ман кардам лекин барои чӣ масалан ҷалол ба дигар одам рафт ва дар ин ҷоя мо бояд фаҳмем ки вақте ки мо чи хеле ки гуфтем вақте ки он чизе ки дар назари мо масалан баланд аст дар назари худованд част паст аст ва агар мо дуруст мефаҳмем ин тартибота к чел к шавҳар сари зан аст ва ҷудошавӣ дар оилаҳо кам мешавад фаҳмиши ин дунё аз фаҳмиши худованд фарқ дорад ва чи хеле ки ту гуфтӣ он чизе ки дар назари ин дунё беҳтар аст ва хуб аст дар назари худованд ин чизи бад ҳаст ва баръакс агар мисол агар ягон зан ё шавҳар ба оилаи худ вафодор бошад дар вафодор бошад дар ин дунё мегӯем ки о инҳо одамҳои ақибмонда ҳастанд ё ки агар ягон мард нанӯшад ё ки ба роҳи бад наравад мегӯенд ки ин бисёр ақибмондааст аз ин дунё локин дар назари худованд ин бисёр хуб аст ки мард худро нисбат ба олаи худ вафодор ҳаст ва ҳмн ҷвонне ҷавононе ки ҳоли оила барқарор накардаан худованд мехоҳад ки онҳо аз алоқаи ҷинсӣ ва аз гуноҳҳои ҷинсӣ худдорӣ кунанд барои он ки агар беникоҳ агар ягон одам ҷавон ба алоқаи ҷинсӣ мекунад ин гуноҳ аст ва дар назари худованд ин хуб нест ва худованд мегӯяд ки мо худованд одам ва ҳаворо офарид дар он ҷо ду ё се не як зан ва як мард ва вақто ки инҳо никоҳ мекунанд онҳо бо якдигар чӣ хеле ки мо дар масеҳиён никоҳ баста мешавадва ваъда медиҳанд ки то дами марг ба якдигар вафодор мемонанд ва мегӯянд к фақат марг метавонад ки моро аз ҳамдигар ҷудо кунад муносибати дуруст бо заноро ҳамчун ҳамирси файзи ҳаёт нигоҳ кунем мо дар оила бояд якҷоя маслиҳат кунем ва ин масъала бояд дуруст қайд кунам ки баъзе вақтҳо мо бисёр чизоро намефаҳмем яъне худованд ба шавҳар мекушояд ва ин вақт шавҳар метавонад ки қарори асосиро шавҳар қабул кунад ва мо бо ин дарс мо чӣ гуфтанӣ ҳастем мо мехоҳем гӯем ки оила ин хост ва нақшаи худованд аст ва худованд мехоҳад ки мо оила барқарор кунем ӯ намехоҳад ки одам танҳо бошад ӯ мехоҳад ки м за мард ва зан оила барқарор кунанд ва ба якдигар боягигар вафодор монанд ва худованд мехоҳад ки ҳатман никоҳ бошад беникоҳ оила барқарор намешавад ва ҳамчунин мо ҳамчунин худро ҳам дар назди давлат мо бояд ки бақайд гирем агар ки мо оиладор мешавем ва мо низ ҳамроҳи ҳамсарам мо низ никоҳ дорем никоҳи масеҳӣ дар калисо мо никоҳ никоҳ кардем ва мо низ ба якдигар ваъда додем ва ман мехоҳем ки ҳар яки мо дар оилаи ҳар яки мо баракат бошад худованд ҳама оилаҳои моро никоҳи моро баракат диҳад ва бо зиндагии оилавии худ мо худовандро ҷалол диҳем худованд шуморо баракат диҳад ва ман ҳам мехостам гӯям ки баракати худованди мо исои масеҳ ва ширкати рӯҳулқудус ҳамеша дар зиндагии мо дар оилаҳои мо бошад ки мо тавонем ки насли дурустро тарбия кунем худоофизф